Мардуми сарбаланди чумарикҳои тоҷик, манам Рустами Эмомалӣ. Имрӯз ҳамин наркотика бисёре бад задам. Ҳамин под кайф истодам, истодам, ҳамин як фикр кардам, чӣ кор кунам, ҳамин як кадам дар як фикр омад, ки бубурам назди шумо як баромад кунам. Тарс магум кардагием просто. Не то нафаҳмед. Имрӯз дастовардома, хизматома, чӣ кор кардам барои ин миллат, кӣ буданма, имрӯз гап мезанам барои шумо, мардуми сарбаланди чумарикҳои тоҷик. Ман Рустами Эмомалӣ савод надорам, лекин диплом дорам. Мана падарам якам дастовардам. Мана падарам Русия хунданӣ роҳӣ мекард. Дар Россия дар казино, дар дискотекаҳо ба ҷои хундан, ба ҷои савод омӯхтан, дар дискотекаҳо, дар казино миллион миллион сум қатӣ мебурдам, дар казино, дар дискотекаҳо сарф карда мегаштам, айшу ишрат карда, маишат карда, арақ нӯшида, наркотика зада мегаштам, кайф карда. Ба пулои шумо миллион миллион ҳам мебурдам, дар казино, дар дискотекаҳо сарф мекардам. Дар як рӯз баъзе шабҳо то 500 то 1 миллиона сарф мекардам, бой медодам. Дар Россия як рӯз дар як казино қатъин пули бисёр доштам, бировардам ҳамун як 500 ҳазор доллара рехтам дар болои стол. Дар ӯ казино бо наихел дигар миллатҳо буданд, кавказиё, дигар миллатҳо буданд, ҳам пулома дидан, пулоро хоб кардам, бой додам. Баъд аз казино хестем, бирмадем, рафтанӣ шидем, ки охранникҳо гуфтанд, ки аяқими одамо маисоданд. Ҳами гуфтанд, ки аяқими одамай пиздес кардам, ҳами клапани ақибам, клапани пешам ҳуй кард, ҳуй шид, короче, ҳамаи клапанҳо мушидан, ҳам ридам, ҳам муштам, пиздес тарсидам. Сразу дадама занг задам, Эмомалӣ Раҳмонова гуфтам, ки дадаҷон, дадаҷон, инҷа моро пойдесан ақими одама, яке нақапам бо бикушанам, он кори дигаам кунам, заложникам бигирам, бо ки метарсам, метарсам. Баъд падарам сразу Путина занг зад. Путин нав дигар одаморо занг зад, сразу корро ҳал кардан, дигар таъқиб кардан ва бас кардан. Ай ҳамун ҷайсе дигар, ай ҳамун ҷайсе ки таъқиб мекардан, дигар як моҳ, 2 моҳ ҷимим намехест, зана қади ҳамхоба шуда наметонистам. Дигар тилло 20 кило тиллоро меовардан, дар пеши мемондан, тилло, лоқи сирха, аспа, танс ҳам мекардам, аспвориам мекардам, лоқи сирхам мепӯшидам, ҳеҷ ёрдам намекард, ҷими намехест. Пиздес кардам, як моҳ ҳамин хидмат тавбат карда гаштам, тарсида тарсида. Дар Европа ҳам ҳамин хел хунданим роҳӣ мекард, мерафтам фақат дар дискотекаҳо, дар казино пула мебурдам, чамадон чамадон пулои шуморо чумарикҳои тоҷик мебурдам, сарф мекардам, хӯрда мегаштам. Вообще савод надорам ман, фақат айшро ишрат кардагиам. Ай Россияам, ай донишгоҳ ҳаем кардагиан. Ай Россия гирифт падарам, Европа ҳам намекард, ай Европа ҳам гирифтам, ҳаем кардам, гуфтам бара нахӯш, якетан дар ҷо намешавад, на савод дорӣ, на ақл. Бара ҳамун лӯлигӣ табкан гуфтан, бара ҳам ҷодугарӣ такан бигард, гуфтан ҳам кора соста мефаҳмед ту. Бара асфорӣ ки гуфтан, гуфтан бара танс ки, гуфтан бара мошини сиғда суворша суворӣ кун, ҳамун кор бетура бас ай. Ана ин буд якум дастовардиму дуюм дастовардим, уҷа хидмат намедум, саводам надорам, ҳисобам намефаҳмам, кара дамсоз нестам. Ана дуюм дастовардам, хизмат кардаги нестам дар ҷомеа, чумои тарсончикам. Ҳами пул ки дорам, падар ки дорам, таға дорем, ган ку меган, любой погона метонам гуфта, уҷа сразу мана гуфтан, ки чели погону чим, ман гуфтам сразу генералам, чи генералам додан, генерал майорам шидам, сразу хизмат накардам, ки дар ия чумоя тарсончикам. Ҳе биган ку ҳами мемезам дар изорам. Ҷимим як ҳафта намехеза. Ана сеюм дастовардам, ба фирма, сеюм дастовардам, ана ҳамун ман аймадаким Гулмурод Ҳалимов тарбия кардагиай. Ҳамун Гулмурод Ҳалимов ай кӣ буд? Ай клани падарам буд, ай клани хуталони падарам буд. Ҳамун гандам ганда мардаки та шуҷоъранг буд. Охранники падарам кор кардагиай, амон дам кор кардагиай, падарам ман да мана дасти ҳамун да дод. Мана гуфт, ки падарам ҳамун Гулмурод Ҳалимов тара тарбия мена, калон мена, ҳамо аймайдаким тозра мана тарбия кардагиай Гулмурод Ҳалимов. Мана гуфт, ки ҳамин тара мардак менам, тара шуҷоъ менам, як коре бинам, ки ҳеч ка наметарсӣ. Ҳамин неки на самом деле рост гуфт, карда, манам хешидам. Якай Гулмурод Ҳалимов, командири гурӯҳи террористии ИГИЛ, мана ҳамун майдакин таваллуд кардагиай тозира. Гуфт, ки форад ки нотарс шай. Якай Гулмурод мана гуфт, агар форад нотарс шай, ҳозир як ҳелае ҳамро ёдат метиҳем. Гуфтам, чӣ ҳела? Гуфт, на, пас рафтем, бурдам як ҷо. Акай Гулмурод занг зад, акай Гулмурод одамоша занг зад, гуфт, ки ай морг як марда биёре. Як мардаро оварда. Мана гуфт, ки акай Гулмурод: «Рустам, ҳамин пистолета бигир, ҳамин мардара парун, нотарс мешавӣ». Ман гирифтам ҳам пистолета. Не, гуфтам, не, гуфтам, ҳам пистолета ба зур гирифтам, дастом ларзида ларзида ихел. Ҳамин гуфт: «Буги, буги, форад мардак шуд, буги». Гуфт: «Сука, лули», гуфт, «ҷодугарӣ мени, ту асворӣ мени, ҳамаи кора мени, наметарсӣ?» На, гуфт, ай одампарвӣ нахоҳ тарсӣ. Гирифтам, гуфт: «Парун». Ман он мардара як тир задам, меларзидам, ларзида ларзида, мардара як тир задам, ам ҷимим, ай через ҷими мушт уже ҷимим сар дод, миштам, ларзида ларзида, ови чумам бирмад. Ҳамҷайса одамкушӣ аст, ёдам дод акай Гулмурод. Бо гого хел дар Сирия буд ку акай Гулмурод, террорист, командири террористҳои ИГИЛ буд ку дар Сирия. Гого бо Сирия чӣ мекарда, занг мезада, мепурсид ҳоли аҳволша. Акай Гулмурод мегуфт, ки Рустам, оружие рӯй ки, наркотика рӯй ки, одам рӯй ки мана кӯмак дар коре, мана финансировать кун, ки ҷанг кардан дар коре. Манам акай Гулмуродам чизе ки мегуфт, мекардам. Одам мегуфт, наркотик мегуфт, оружие мегуфт, рӯй мекардам. Постоянно дар алоқа будем қати акай Гулмурод. Не ки ҳамин кард, мана чӣ коре кард, накард, ҳамин мардакам кард, ҳамун кард, мана ҳамаша ёдам дод, чумоман ҳуй кард. Гап бисёрае, мардуми сарбаланди чумарикои тоҷика, не ки ва доза ай кор бурмаизаст, тарсида замбо бас менам имрӯз гапа. Ана гӯш кунед, ман на савод дорам, ман на хизмат кардагиам, ман на, короче, ман хизмат кардаги нестам, погон гирифтам. Короче, ман хондаги нестам, дар ҷо диплом гирифтам. На савод дорам, на ақл дорам, я наркомани бесавод, як тупой ам. Яке ки гӯш кунед, бе шумо, мардуми сарбаланди чумарикои тоҷика, любой хел президент мешавад. Всё равно ҳамин падарам ранги ман ба шуморо идора кард тӯли 32 сол, манам шуморо як бало менам, идора менам. Так что ғуломитона кардам гире, ҳама ғуломотон дар ҳамун давлатҳое ҳастед, дар ҳамҷо бесте и ғуломакҳои гаритона пештон рӯй менам. Ва қариби хитоӣ омадаанд, занакҳоро тиёр кунед, духтарҳоро тиёр кунед, домодои хориҷа омадаанд. 30 солагиамон бо шуморо идора менам. Ҳами як бизнес, савод надорам, ман ҳича намефаҳмам, ҳисоб кам наметонам. Я был старостом в классе 10 лет, гуфтае ки наи Бексабур.